мардам бародаро, ина бо ҳамин сайти ки боти капиталта ҳоли мо вивуд мекунем. Мо ай бот ҳар рӯз қариб вивуд мекунем. На 20 сум, на 20 сум ҳар фақат вивуд кесем. На бо 10 сум, 28 сум. На бародаро ҳар рӯз мо ай бот вивуд кесем қариб. ҳоли на рӯз бо 20 сум вивуд мекунем. бисёре гуфтем ҳамин бот вивуд мекуна ё не. ҳоли бо ина ман вивуд мекунам, бо шумтон метавон бародаро. И бот 100% вивуд мекунам бародаро. ма ай бот дар муддати 2 рӯз ё як рӯз ҳами 20 сум вивуд кесем. минимали 20 сум шуда пулгири ай бот. ин ҳоли барои пулгири ай бот не пулгири амеҷиқем душанбесита мегирем. ина ба ҳама удобна. ина мега 16 рақамай душанбеситум медроем. ай душанбесити номрои картарас капиравад мекунем. ина душанбесити медроем бародаро. ина баъд бародаро карти медроем. ина карти номрои картамона яҷас капиравад мекунем. ина якумаш ина номрои картарас капиравад кардем. рост медроем бот. вақте даромадем ина номрои картара инҷа вставид мекунем. ина вставид кардем. ина автоматик мега чанд сум мегирем. ма 20 сум дорем. ина 20 сум мегирем бародаро. 20 сум 50 сум 100 сум метавонем бигирӣ. минимали 20 сум 20 сомон мегирем. виводошон бародаро дар муддати 1 соат 2 соат я хел вақт мешавад 30 минут 20 минут ҳамин зиёд мешавад. агар мега зури зур 12 соата пардохт мешавад. бот бародаро 100% вивуд мекунам. ма ин бот чандин бора ки ба худо вивуд кесем. дар ҳамин бот ма 30 сум вивуд мекунем. ина минус кина вивуд кардагия. ма ин бот ҳар рӯз вивуд кесем уже бародаро. ма ин бот да бародаро ина шумо метавонед чанд сум да депозит кардагиам. ма ин бот уже бародаро қариб 200 сомонвори ма ин бот вивуд кардагиам. 200 сомонвори ина ҳоли депозитома ма шумо метавонед ина уже бировард ки минус кард 20 сомон бародаро. ина ҳоли ман битаром бибинам ки гузашт уже минус кард ай сиби ман 20 сомона. ина бародаро пешхитона ина 80 сум доштем. ҳоли обновитш мекунем. ина бародаро чӣ хериде 100 сомон шид. 80 сум 100% бот вивуд мекунем. ина дидем дар муддати 1 дақиқа бура. ина уже сообщениеш омад 20 сомон. ина бародаро ина сообщение ина дидем бародаро. ина бо история медорам бо ишон метавонем дар виписки. ина бародаро ина 20 сомон ҷошта вивуд кард. ин бот беҳтарин бот ай бародаро. дар ҳамин ина нигоҳ кунед. ина 20 сомонара ма ҳамин бот вивуд кардагим. ина бо ҳоли мерем. ина бо 20 сомон. ина бо 20 сомон бародаро. ина бо 20 сомон ҳамаш ҳамин бот ай бародаро. ина чӣ хериде ина 30 сомон ҳамин бот. ина 10 сомон ҳоли ками камшай ҳоли ҳамаша набурвардаш бародаро. ина бародаро чӣ хеле гуфтам бот 100% вивуд мекунам бародаро. шумо чанд сомон ин бот да метавонед депозит кунед бародаро. шумо метавонед депозити 10 сомона кунед, депозити 50 сомона, депозити 100 сомона, 200 сомона, 300 сомона. ай 300 сомона шумо 30 сомон, ай 200 сомона ин ай алавоҷа ҳамаш да медонам. ишонтон метавон бародаро. чанд сом фоида мешавад. ма ҳамин 200 10 сомонаву 100 сомонаша бародаро кардагиам. ина нигоҳ кунед. ай и 50 сомонаша ай фоида 5 сомон дар муддати 24 соат 5 сом дар муддати 10 рӯз уже полни пулта мегирӣ. дар муддати 1 моҳ 150 сомон мешавад. 100 сомон туда фоида дар 1 моҳ бача ай ҳеҷ чизи да фоида месай бародаро. ина нигоҳ чӣ хеле 100 сомаша ма кардагим. ҳоли 36 минут пас ман мегирам 10 сом. ай 100 сомона ҳар рӯз 10 сомонӣ мегирем. ҳар рӯз 10 сомонӣ. ай ина 200 сомона ҳар рӯз 15 сомонӣ мегирем бародаро. ай 200 сомона ҳар рӯз 15 сомонӣ мегирем.
аз 300 сомона ҳар рӯз 30 сомонӣ мегирем. 30 сомон дар муддати як моҳ шумо шаҳри 100 сомон кор мекунед. ай 10 сомонаш ҳар рӯз 2 сомонӣ мегирем бародаро. Инам хеле бародаро, инам хеле шумо метавонед пул фоида бинед бародаро. ин ҳоли ман ирӯз 50 сомонда депозит мекунем. Нама шумо дон ишо метавонед депозит кунишам бародаро. Ман 50 сомонаша ҳуй накардам, ҳоли ина 50 сомонаша ҳуй мекунем бародаро. ина вақте ки 50 сомонара ҷихидем депозит 50 сомона карда мешин, ина карта дишам вестичонем тори карта табиҷиқ худаш скапировать мешава. Рост карта дишам вестимием бародаро. карта дишам вести омаде ина оплата услуг мекунем бародаро. электронные деньги на дишам вести по номери карту мекунем бародаро. аймада бародаро комментария набровардест, бояд комментария брорам, мо иҷа комментария кунем, боли як обновитиш кунем бародаро, набровардест. бояд комментария брора бародаро, комментарияшда бинависен. ина ба ин иҷада буда, ин иҷада мекунем, ина комментария дора, ина номери картия мемонем. ина иҷа 50 сомона мемонем. медроем, бояд бародаро ҳар кас ин хеле номери айди хиша дора, бояд ҳамин айдита бигирӣ дар комментария иҷада монӣ. комментария иҷада мемонӣ. ина оплатита меҷиқем бародаро. ина ҷо шуда оплатит мешава. ноли обновид мекунем, сум бигзара. ина бародаро сум гузашт, чхеле идем. анка рост ина иҷа мием. бо депозитҳои мана мекунем. депозитҳои мана меҷиқем. ҳоли бояд ина ай бисёри одамо бародаро ина хеле намеброра. чӣ кор мекунӣ бародар? ина вақте ки ина хеле набровард, рост ина иҷа ина бод худаш мушовир дора бародаро. ина ҳоли ина ина иҷара меҷиқем, ина главный меню мекунем. агар набровард бародаро, ина вақте када ина админ навистага, ина поин данем админда медурем бародаро. ина мушовири ҳамин капитал бота ина менависемаш. ина ма кае ки наброра ман менависам. ҳа бародаро вақте ки кае вивед кадем бояд одсив кунем. ина хеле одсив нама одсив мондагиам. медурем мегӯ ки ҳамин запис экрана гирён мекунӣ, одсив мекунӣ, мегӯ ҳамин бо 100% вивед мекадай, бидурем кор кунем, мегири ҳамин мушовирда бояд партое ки барои ки блокад накунад. ина вақте ки набровард ба ина иҷа менависем админаи мушовирда ки ака суми мо набромада. баъд ина навистем бародаро, медурем ҳамун чека, инами чека чек метадишам вести. ҳамин чекша скриншот мекунем, роӣ мекунем неш бародаро. ина ахе скриншот мекунем бародаро. мегирем ҳамин мушовирда роӣ мекунем. ҳамин чека роӣ мекунем, роиш мекунем. вақте ки ҳамин мушовир ҳаминро мебина, худаш автоматик мегирад, депозитҳои шуморо фаъол мекунад. ина бародаро бисёри одам подписчикам гуфт ака мо кадем нашид, ман ишон додам, ман кадам депозитҳошон фаъол шид.
اینمی مشاور در مینویسی کارت حل میکنه برادرها. این حالی با ما میدونیم که با ببینیم فعال نکرده دپوزیت مورا. حالی با یه بار دیگه میبینیم برادرها امو مشاور بینه جاش میگیره دپوزیت فعال میکنه. اینا دیدیم برادر خودش اتوماتیک جای فعال کرد. اگر در حالت فعال نکرد انا خیلی بگیریم برادرها بنویسیم خودش جاشته فعال میکنه. بعد برادرها شما باید هر روز اینو خیلی بدونید همین نمی وقت نگاه کنید 8 10 دقیقه روز من 50 سومونه جقیدم نوجه برآورد ما پگا باید با بدونم خیلی 8 10 دقیقه بکنه که سمت نمیته هر روز میدونم خیلی همین وقت ساعت شده میزنی که سوم در بالانس بیا بسته ولی من 10 سومونه و 100 سومونه هم دپوزیت دارم. اینا میبینم 10 سومونه و 100 سومونه هم حالی اینا مینوتش حالی او قیدیگه هم نمونده 10 سومونه و 100 سومونه هم اینا 28 منوت پس من میدارم با یا باری دیگه میرم میجقم همین سوم در بالانس میام میرسم. این همی بد برادرها باد بدرین کار کنیم برادرها باد بهترین بوده بدرین 100% باد کار میکنم برادرها. با اینجا چت دوره میدونین اگر یکون سوال داشته باشین همین ادمین ده یا اینا میدونین ادمین ده مینویسین یا یکون سوال داشته باشین یکون میدونین قطعی آدما صحبت میکنین کانال هم داره چت هم داره برادرها. واقعا در پناه الله باشین برادرها. نمیم بعد ایروزا ویدیو ما درباره باز کپیتال باد. با همتون روزی خوب بدرین ماکسیمال کار کنیم برادرها.